Қавр Впереди боло. камера на разметку. Можно, да, это включить? О, Ақиба гирем, ақиба да боло. намешавад. Ай, ҷон, шакардам. Ай, дӯстон, хеле сози тенҷи, бародаро, қанди наботом, коракотон хуб ҳастам, ба ҷуре хуб, я ҳаҷара ҳуҷуруш кне. Дамон бурмада. Унҷа омада, бобоҷон нашудаш, батра чӣ кунем? Хуб ҳасте, тенҷи, нағзаки, бачаҳо? Шаҳри Санкт Петербург, салому алайкум. Иншаалло, майда майда сафар дорем. Алайкум салам ва раҳматуллоҳи ва баракату. Алайкум салам. Ку чӣ ҳол дорӣ? Хуб ҳасте, тенҷи? Ҳаҷара ҳуҷуруш кардем, рафтем, бисмилла. Дар куҷои, ака? Шаҳри Санкт Петербург, бисмиллаҳ, сафар дорем, дӯстон, майда майда. Впереди камера на разметку. Ага, бой, ай бой, ҷанг. Ак мо ҳам дӯстдори ҷангем ку, хам ҷанг кунам, метавонем, фақат тамошо менем, хеле пеш ҷанг медем. Хуб ҳастед, тенҷи, бачаҳо? Дар рӯи ҳам экран ду бор бизанед, лайк шава. Як подаркаи хуб, ай бачаҳо, инам як подаркаи хуб. Ҳозир ай лайк аки мода шида, ҳамин як подарка сразу ҳозир туғриш мекунем. Хуб ҳастед, ҳоҷи? Куҷои Питер омадестем? Ба худо, намедонам, ҳоло гиҷои Питер рафтаистам. Пеши маъруфи додарам обязательно мерем, иншалло. Плов хаус. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Баъдан, баъдан, иншалло, бо чӣ кор менем, гиҷо мерем, намедонам, дӯстон. Ку рафтем, бисмилла. Хуб ҳастед, тенҷи? Қати ман мезанӣ? Не, қати ишка намезанам, ман ба мардако намезанам. Бобоҷон, ҳамин лайк туда чӣ фоида мерасонад? Як, дӯстони азиз, беҳтарин савол додӣ. Впереди Саволи камера на ба маврид. Ҳамин вақте ту лайк мезанӣ, агар ё видеоро партои, лайк, комментария, ҳамин видео, мисол, за эфир, мисол мегӯем, 50 ё 44 нафар, вақте лайк то чанде бисёр мешава, ба ҳамин Ютуб ба дигарро расондан мегирад, ки мисол мегӯем, бобоҷони кал дар дар эфир. Ба ҳамон хотир мардум бисёр медонад, ягон чизи зарур боша, ба ҳамон хотир бисёр медонам. Хуб, дӯстон, мега ака бобоҷон, сара нишонди, сар алҳамдулилло бурмадааст. Ак просто сари ман зардчопай, оли наметова. Номи сто бурмада. Сар бурмад. Чигарехта мӯй сар бурмада. Оли, иншалло, бо ина ку Впереди камера на пага, пага дига бо оператсия дорам, пага дига оператсия дорам, дӯстон, фаҳмидӣ? Пага дига оператсия, 1 сантиметр дига ҷа мефуроем, болои сара мезанем, дига бобоҷони прическа, кал мал дига тамом. Илтимос, дига бобоҷони кал нагем, дига мара кал нагем. Ну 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 ну. Алейкум салам ва раҳматуллоҳ. Хуб ҳастед, парвардигор сарбуланд бошед. Аввал дар ҳаққи май бандаи гунаҳгор дуо кун, ай сидқи дил. Ман лайки сидқи дил мемонам. Саломат бошед. Як рӯз як кас мега, ки мардима дар лайк зания як кор мефаҳмӣ, намемонӣ. Охай, мани гапа че, ба мардако намезанам, мазат соз ҳаст, яъне ки ҷанг намекунам. Ман одами ҷанговар нестам, ман камкам корҳои хайр мекунам, коротам хел, ман дивнаям ҷанг мекунам. Мега, ба ман мезанед, агар ягон сум бимоне, барои ягон мақсад, чӣ бигӯям, ягон чи интерес боша, мисол бигӯм, ман агар зур овардӣ, ман тира мегирам. Як бача мега, суми колия чӣ шид? Суми колия тамом шид, худо ҳидоятон кунад, дигар кор надорем. Пайваст шудан ба шумо пайваст шудан намешавад. Я жду тебя. Салому алайкум. Падар, мегум, ҳамин мӯи сар дар ҳамин сину сол чӣ дар кор? Мӯи сар дар ин сину сол, дӯстони азиз, бисёр чиз дар кор аст. Мо одамои рӯи экранем, бисёр кал кал қарм, ҳол бедандунум гуфтаст, шумо намедонед дандун барои чӣ кандагия. Ба он худи, бачаҳо, сабр кунем, он ҳамаша мегум. Ту, бобоҷон, фақат ҳақиқат паҳлавони неки, паҳлавони сари дек. Суми ҳамин масҷид чӣ шид? Суми масҷидам тамом, дӯстон, бо ягон масҷиди дига боша, хабар кун. Акай сабур кади рафтаистем, ин братои моро дилш ёшай. Бале, бале, э мардак, шумо мана ба санги чӣ мегӯянд, сахт, санги тахтай сахт нашкане. Подаркаш чиай? Хака 100 касе, 15, 15 лайк, 15 лайк, шумо подарка медиҳед. Мега ака ҳоти ҳоти. А? Мега денай ҳоти ба худо. Ҳакма шерои нарам ҳар чи це биган гапи шумо. Як гулакиш ҳам хебанор шор шуда. Маззату нестанд. Ҳозир кало бедандуно деноҳо хадавоянд. Бахро. Давр давриам ё ҳам қадами замон бош бой мешавӣ мега. Мега дар хобам тара бисёр бад Впереди мебинем сабаб камера дар на чист? полосу. Ки мегам? Дахо чӣ хел мебиниш? Смотря чӣ хел мебинӣ. Гап надорам боши. Боше дӯстон, эй садқаи ҳамун лайкоту 200 нафар шудем. Нигаҳ кунед дӯстон. Мо як тасмим гирифтем. Як тасмим гирифтем. Ман ба фикрам пага ё ки пагаи дига эфири калон дорам. Хоҳиш мекунам, илтимос мекунам, кадиме ки як нафара мешиноса, нафаре ки ягон кас надора, на як модар аст ё падари пир боша, ёшош не, ҳами пир боша, 70, 80, 90 то 100 мисоли гап. Агар кадиме бидуна ки ҳамин шахс ягон зод надора, ягон каси ёр надора, мехоҳам хонаи худош рӯй кунам. Хуб, фақат илтимос ба факт далел. Ҳами хеле одам боша, баъд ба ман бигӯ. Барои чӣ гуфтам ки лайка бизанеда, ман як чизи муҳим дорам. Я бача 200 нафари ҳамун дар рӯи экран бо бизан лайк мешава. Е ман медунам хел. Аюб шери нарай, Аюб шери нарай. Аюб адидеё хес видео кард бобоҷон гӯш шери нари. Аюб шери нарай. Ҳам дӯст ҳам хелай. Банда ҳам банда яки кули банда хатокорай. Хато кард, хатошо ба гардан мегирад. Чумуду бумурам. Илтимос, ман хоҳиш мекунам, гапи зиёдтӣ нанависе. Ҳар як нафаре ки медона, фарқ надора ай кадом районай, қишлоқай, ноҳияй, ягон нафаре ки ягон кас надора, аммо ҳастанд мустафидо, падаро, модарое ки пиру бекасанд, аммо талаби хонаи худо надоранд. Аммо шахсҳое ҳастанд ки дар ҳақиқатан талаби хонаи худо доранд, аммо орзуи кӯдакишо ё ки пиришонай мехоҳанд хонаи худоро баъд бибинанд, баъд аз ин дунё бигзаранд, худо амршонро дуруст кунад, аммо ҳамтарин нафара медонем. Хуб, хоҳиш мекунем, мехоҳем як нафара мо роҳӣ кунем. Илтимос, ҳамун нафара дар эфир медрои гав мезанем. Фақат ба хотири худо. Ям хеле ҳаст ҳам ҷои мо мебариш бешкор. Кия инҷо? Ҳам қишлоқи мо ям хеле ҳаст. Хай ту гироиш ки сум дорӣ. Хамали охи чанд сум аст шо? Барои ту $1000, яъне $200 дигаш ман метим. Бачоғи. Хурду хӯрокшамон метим на. Бародарон, илтимос, вақте ман эфир барои ҳаҷ кардам, як нафар кадме дурмаде дар эфир пайваст мекунад, мегӯ ки акай бобоҷон, мисоли гап аз ноҳияи Кулоба, ай Фархора, ай Данғара, ай Ғармай, ай Қирғанай, Кулобай, Ванҷай, чӣ мегӯям бо оно тарафи Помири ҷое ки боша, бародарои азиз, ин ҳамин нафар ягон кас надорад, факт далел. Мо суҳбат мекунем, дар ҳақиқатан ҳеҷ ка надошта боша, паспорти загранша мепартоем, мо мегирем худ ай Тоҷикистону хай Россия роиш мекунем иншоалло. Илтимос, ҳамин шахсҳоро тиёр монед, дар як коғазак бинависед ки ҳамун рӯзи эфир мо бигирем роиш кунем. Мӯи сар меброe бачаҳо, мӯи сар бурмадаест, мун иншоалло дига бобоҷони прическа Впереди бигир. камера на разметку. Фаҳмидеси бобоҷони прическа. Тамом. Бобоҷони кал тамом. Дига мара кал наги. Дига ман назанам. Впереди камера на полосу. Дига мана лайк назане. Фаҳмиде бародаро? Ин ман даҳамина. Ман имрӯз дар сафарам шаҳри Санкт Петербург, пага бои бачаҳои тоҷикан бой рафтаистем дар мошини бачаҳо. Бой. Ҳамроҳи акай Сабурҷонов мешавед, Сабури фут чӣ мегӯянд? Овощной база. Сабури овощной. Бефреш. Бефреш. Боз ҳамин халқурот меяд дар Не, не, шерои наран чуа. касе шавболи дигара бошум яна буда. Ҳо, медунам ҳаста, иҷа бисёр ҳаста ҳаста. Хуб бародаро, фақат чикор мекунем, ҳамун рӯз дар эфир мегем, илтимос. Бахшиш ки ташнам. Впереди камера на полосу. Ҳалқам қоши. Мӯи сар бародаро, дар ҳамин видеои ман ҳаст дар каналам. Пагаи дига бо мӯи сар мечаспонам, эфири мана ждать кунед. Метро Некрасовка. Мӯи сара часпондум, гарантия оли мӯи сари ман меброя. Э шахсои мана кал гуфте, иншаалло пеш худо ҷавоб мегир. Ман ҳамин хел, дӯстон, ман камкам шухм. Сафар, Худованд ҳидоят кунад. Мега, мара роӣ намекунӣ. Охи ман гуфтаастам, ягон мусафед, ягон ту дар телефони чанд сумае дорӣ, ҳар моҳ айфон пулӣ дорӣ, чӣ мегам, ту интернет пулӣ, он мусафеди бечора иҷо дора. Муллоҳай, эшонай, маълимай, боксёрай, касе набоша, иншоалло, роиш мекунем. Кор ин ҳамин кори акай ки Ҳоҷи Сабур бире, дарам бефреш кор кардам, гири овощной база, наваду чанд ҳазори ту метия. Почти 100 000. Почти 100 000 мегирем. Бобоҷон, мара роӣ кун. А телефон дорӣ, бобоҷона, тамошо дорӣ, ҳар моҳа интернет дорӣ, тура киҷо роӣ мекунем? Ҳамун интернет наку, ососа ҷамъ ку, бира. Ин неофициально, официально ҳам ҷой акай Сабур бире. Кай занг занум? Барои чӣ? Ассалому алейкум, брат, как дела? Нормально, Руслан, все, алхамдулиллах, хорошо, все бомба, отлично. Едем в Санкт-Петербург завтра, выступление наших бойцов, таджикский аудитория, иншаллах, поддерживаем. Бомба, все, здесь все купили, все бомба. Мӯи сарчаспонӣ, агар аз мӯи сари акай Сабур бигирӣ, дар бобоҷон буним, дуруст нест, аммо барқарор кардани ҷойҳои вайроншудаи организм ин дуруст аст. Яъне дандуни ман кандай, бояд дандуни ман бичаспонам. Оё часпондани дандуни худам гуноҳай? Ҳамин мӯи сарам ҳамиай. Бача Сабурай, бачаҳои ғарм салом, салом мегӯям. Алейкум салам. Бачаҳои ғарм. Хуб, дӯстони азиз, Худованд хайртон тия. Ина, бародаро азиз, ман шуморо гуфтам ба забони модарӣ, 300 нафари охи ман мегум, як нафара иншоалло ҳаҷ роҳӣ мекунем, як мӯйсафед бародар, тағо, хола, фарқ надорад. Шумо дар рӯи экран ду бор бизанед, камай лайк бисёр шавад, ки мардум бисёр ҳамин обращение мена бибинам. Барои як лайк бахилӣ менед, ки як ниёзманд бирава. Паноҳ бар Худо, баъд шумо бо гав мезанед. Лайк бепулай, дар рӯи экран бор бизан, лайк мешава. Металби ба худо лайк, ношигириам лайк. Тавка лайк пайкад. Ай мӯи сари бегона часпид намеша. Як калай ҳам. Через 1 километр 500 метров съезд. Поверните направо, а затем держитесь Акай правее. Бобоҷон, чанд сум пурсида ҳаҷ мерай? Яксаду чӣ, дӯстон? 120 000, 116 000 русиям хеле мешава. Ҳаҷи мебаранд, хурду хӯрок ҳама дар дарунаш. Манами ҳайкини дига одамо метарсам. Впереди камера на разметку. Ташкилера кай мехӯрем? Кае ки ҳамун як мӯйсафед рафт, омад. Ба кади, бобоҷон, ма дар Тоҷикистон 10 000 хайр ку. Алҳамдулилло, миннат намекунем, мо ҳаррӯза хайр кардем. Агар ҳар як хайре ки мо 1000 рубл мекунем, 10 000 сомонӣ мекунем, чанд сум мекунем, дар сағирахонаҳои дар гиҷо мекунем, бигирем, партоем, меги паато бо показуха дорем, и такунем да бало, у такунем да бало. А затем Бузургвор, бузургворо гуфтагиям, ки як шаҳри калон бошад, дарвоза бастанаш осон аст ва мумкин аст, аммо даҳани бандагонро бастан мумкин нест, невозможно. Ай и тарам кунанд, гаптам ёванд, ӯ тарам кунанд, гаптам ёванд. Так что лайкам. Съезд. Поверните направо. А Ака, дига молодец, молодец, ҳамун рӯз мумкин боз гап хабар мекунанд. Як ай С правых полос. Дӯстони азиз, ай чанд сар мешава мӯи сарчаспонӣ? Ай 70 то 140 ай. Бародаро, мо як мӯи сафед ароя кардем, як бародар бардорош, як бародару як модара ё ягон тағора равон карданем, ки бесоҳиб бошад, бекас бошад, ниёзманд боша. Мега, ними сумша мети, ман арои кунам, намешава ин хел. Дӯстони азиз, мо тасмим гирифтем, ки як нафарро фи сабилиллоҳ равоӣ кунем хонаи Худо. Чуга пул додӣ? Охи шуморо сар медодам. Баъз. Давай, короче, ман дар навигатор наметавонам гап зада. Мӯи сари ман бурмадааст, бачаҳо, ина мӯи сараби. Ай, мӯи сарам, мӯи сарам рехт, мӯи сарам бурмада. Оли ман хушрӯ мешавам, иншоалло. Э, пива нест, ай ови чой, э, чой, чой. Бо миям, як рӯз гап меоянд. Здравствуйте, здравствуйте. Адрес гиҷода? Метро Некрасовка, бародаро, ҳами дар чӣ ҳастай? Хуб, дӯстони азиз, номи шумо Ҳоҷи Бобоҷон 88. Агар ки шумо бихоҳед, ки ман қоил шавам, номи хидма, номи аслие, ки барои қиёмат аст, номи ман Али ай, Али, Али Ҳасан меган мана. Аммо Бобоҷон 88 и ҳами номи каналай аслан. Ҳатта ман Меплат меё. Намедоноле, шояд ин боша. Мега, Бобоҷон, бира дандони пешта соз ку. Вале, иншалло, ман дандонма соз мекунам, иншалло. Ҳоли ман хушрӯ мешавам. Мембири я дандон дига ҳам кунӣ. Ана пули дандона як каса ҳаҷ ҷӯй менам, бигзор бедандон бигардам. Аҳа. Мега, рӯзи қиёмат боло шикоят мекунам. Барои чӣ шикоят мекунӣ? Дар рӯзи қиёмат не, дар ҳами дунё шикоят ке, бача. Мӯи сар, мӯи сари ман сис набурмадааст. Мӯи сар дар 8 моҳ восстановить мешавад, дар 8 моҳ. Бачаҳои Куло, бачаҳои Фархор, шерои нар, ба пеш, дӯсту медорам. Коммунизм. Бачаҳои коммунизм, бугӯ. Каюмарс. Каюмарс, коммунизм. Лабай, Лена, як дисе, зинда бошӣ. Ту пир шидӣ, бо дилат ханда мекаша. Охай, ман пирам, ёшам, охай, ҳамин манам, охай, ҳам як сағара ам Ютуб дида наметунӣ. Лабай, гӯш дорам. Ина Кулобҷонам, ай Кулобҷон, салом. Мӯи сармонӣ, оли мӯи сар меброя, иншалло. Прическа итаменам, бо итаменам, бо кор борм соз. Дӯстони азиз, як масъала, шӯхӣ шӯхӣ мекунем. Ман ба худо бар ҳамин бародарои коллегия мешаванд, блогеро, бародарон, муҳим нест кия, номбаршу накунам. Ба ҳеҷ кас, ба худо, бадӣ надорам, ба ягон зоташ намехоҳам, ба ягонташ баҳс кунам. Ответ чапак, матвет чапак, қавр боло. Мо тоҷикем, бояд ҳаракат кунем, дасти ҳамдигарро бигирем. Не, ҳаҷ рафтан гражданин гиҷое бошӣ мешава, ҳамин загранпаспорт дошта бошӣ, бародаро. Пули колия чиш? Э, пули колия да падараш да Ҳисор. Бира ҳам Ҳисор бипурсаш, пули писарат ку, бугу. Э, безорум каре, худо безорат куна. Э, биё даф. Охир як савол метиҳам, агарам писчка ҷавобш нест, ман мега, ки мана ҷавоб наметиҳам. Аиҷа чек мегири, ҷурао, баъд ауҷо платить мекунӣ. Фаҳмидам, ози. Ҳозир мегири, 500 километр мерай. Фаҳмидам, охи. Мета бидурем, рафтан. Инам фарқ надорад, бира. Ҳай, ҳай. Бигираш, я дар ҷо агмонш гумш накунӣ. Э, чо мекунӣ, саросима наша? Ваъда. Агар ваъдахилофӣ карда бошам, ба хотири худо бубахшед, ба хотири чӣ ки, яъне ки фаромӯшхотирӣ аз ваъдахилофӣ фарқ дорад. Ман агар хато накунам, тая 100 000 майдачайда қарзӣ дорам, 15 000, 20 000, 10 000, инам хеле ай бачаҳо қарзӣ дорам, алҳамдулиллаҳ. Оли қарзома метиҳем, мӯи сар мебурад, дандонма мечаспонам, агар намрам, иншалло. Як мӯйсафеди падар аз ай Тоҷикистон, вая бояд ман ҳаҷ роӣ кунам, ваъдаш додагиам, яъне ки аз ҳиҷома бридагия, бояд вая роӣ кунам. Ина як ниёзманда роӣ менам, як модари га, як ҷойга вая роӣ карданиям, баъд тамом, дига бобоҷон бихо бигард, эҳе. Кадме ки паспорт гум кардагие, бародарои азиз, агар ки партофте дар ҳамин номрои мо, мо дар Телеграм кор. Телеграм ман қа бисёр нест, бобоҷон, 88 2300 подписчик дорам. Охи дар ҳамҷа подписаться намере, ки я паспортат гум мешава, паспортат ёфт мешава, бигире бимонеш. Чӣ гуфтаст? Мақсад зиёд нара, мега. Ҳатта камера нест дар ҷо, дига биташишам. Ята ята о ҷо, баъд дига ус мерай, баъд рӯи 300, 400. Э, и медонӣ барои чӣ мега зиёд нара? Мошин да обкатай. Обкат че бу? Обкати мотор. Хати медонӣ. Мошин на самом деле да обкатай. Кинопоезд чӣ суҳбате? Нав ки аста. Мӯи сар чанд суман? Мӯи сар 170, э, тоба кардам, 140, ай 70 000 то 140 ай. Бо айнуи ман гап занӣ, бо ишоро арзон. Мега, бобоҷон, ту як дурӯғгӯи, медунӣ. Хай, чӣ кор кунем? Дар бораи худат як маълумот медодем, ака. Ман Сафаров Бобоҷон Ҳасанович, шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон, зодаи ноҳияи Рашт, қишлоқи ҷамоати Нусратулло Махсум мебошам. Таваллудам 8 марти соли 2000, не, соли 1988. Бо чия? Падарам чӯпон, даҳмарда, бо худам даҳмарда калон шудам. Дар кӯҳ фақат гӯспанбунӣ кардам. Ана, бо чӣ кор кардам? Ин ҳами хел. Баъд Москва омадам, кор кардам дар Москва, дар оғилои гов, тай пой гов тоза кардам, гов ҷӯшидам. Бо дар стройка ҳо кор кардам, бо дар магазино кор кардам, фадон кор кардам. Ба ҳам хел ман дар бозори Люблино бор задам, ису усу фурӯхтам. Баъд яке бо дар як ҷо рафтам, шогирд ҳиҷома шидам, ҳиҷомагар шидам. Ина шидам блогер, бо шидам бобоҷони 88. Ина маълумот дар бораи худам. Теле Майли, бобоҷон, и почувствовать мекарай мошин. Конечно. Ба худо, дар онҷо. Телеграм дорӣ ту? Не, чуа? Телеграм пурсидам. Теле шуморо фақат шайтонӣ дамонанд, фақат гапҳои шумо. Тоқат кун, сабр кун, ҳамаш нағз мешавад. Не ки ку намехкини, дальше гап бизанам. Охир ман чӣ бигум дар масъалаи масҷиди Сафонова? Сабр куне, сабр куне. Алҳамдулилло, масҷид ба сари баланд шид. Э, бача, 500 нафаре дар рӯям экран, ду бор бизан, ҳамаи лайк шава. Ба худо, дена кард, ақи гудака тарсундем, гудака. Ҳами уна масҷид чид, бирен намоз бихоне ку. Ачота биспо чиши чуши, ҳай, бирен намоз бихун. Спорденш, буред намозо то худо. Паспорт гум карда, ба корхонаи мо 93 93 партоеш, воё мо дар ҳеҷёма мепартоемш. Э, кал, дига мара кал нагӣ. Э, ба худо, дига калм нагӣ, айбе. Е, майли, ҳаминҷа чанд ай гутрас мумкин ай. Ҳами қазиёт намемонад бираи мошин. Мерай. Э, ҷинҷин мена, нигаҳ кун. Ина нигаҳ. 130 мешавад, нигаҳ кун. Пеш камера назанам. Он метуни ба ҳазар бира, 120 метуни бира. Ҳозир барта бира, 130, 140 дига мерай. Панҷаду сар. Гоё дар ҳаҷ сар. Не, ҳами ҷинҷин мена, бо хоч сис мена, бобоҷон. Бале. Чуа? Дар ҳаҷ сарма натарошидам, бачаҳо. Дар ҳаҷ ҳарҷо ҳарҷо моҳи сарма бридам. Бои бачаҳои тоҷикан, фуромӯш кардам номошона, як се чор ба ес мезанад. Питер рафтаистем, дӯстони азиз, Питер. Дар лайкото бимбирам. Акай Сабурҷон, салом бугӯ, ай номи Ҷовид. Ҷовид салом мегӯяд. Алейкум ассалом. Кадом ҷойда? Кадом ҷовиди, мега. Ҳоҷи бобо, Москва кай меояд? Пага шав, иншалло, меоем баъди бой. Большая ширина, большая ширина чӣ кор? Гуфташ кадом? Гуфт. Ҷовид. Пива мезанӣ? А, бача, пива неста, чой, э, чой, худо ҳидоят мекунад. Ҷовиди сари пулай? Мега, ҷовиди қоқае. Ҷовиди сари пул. Шофёр лангаре, шофёр Сабурҷон, аку Сабур. Диди, акай Сабури бефрешай. Овощной базае ки рекламаш менам ку, бре кор кунем, мегум, инами акай Сабурай. Диди? Қура накунем. Ақора надорам, бачаҳои хубам, бачаҳо ҳам тило, бачаҳом, подписчикои ман шеринарам. Мана ҳақора наменанд бачаҳо, гизалагӣ наменанд дар он вақт, баҳад бачаҳои хубам. Санам хуб. Ман, бобоҷон, ман мехоҳам коре ки гузашт ҳақиқат дорам. Ман чӣ саволу ҷавоб дора, иншоалло, ай пеш бигирем. Бо чӣ кор ту кунам дига, мара кал нагӣ. Шодан чӣ, Шодонабону Назирмад, Шодонабону Назирмад, баро хоҳар кадме, ман ҳеҷ маҳал ваъда хилофӣ накардам, ман кор надорам ба корои занакӣ. Дӯст Азиза Азиз нависагӣ, дӯстат медорам, бобоҷон, саломат бош. Ҷовид Калай Шайх, Ҷовиди Калай мега. А? Ҷовиди Калай мега. Қалай Шайх? Калай Шайх, о. Ой, қишлоқи мо, салом. Салом мега, инама салом. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ҷовидон, сози, тенҷи? Лайкам, лайкам. Саломатит хубай? Лайкам. Чӣ? Бугу лайкам. Даф. Ҷовида бугу лайк мун. Вай мондагӣ тай ку лайк. Не, нест, ай Ҷовидо нест. Сози, саломатиёт хубай, тенҷи? Не, не, ҳоҷи Хайри Муҳоҷир куҷо шид? Хайри Муҳоҷир куҷо шид? Хайри Муҳоҷир дар Тоҷикистон дам гирифтеста. Хайри Муҳоҷир. Бобоҷон, бачаҷон, ҳам дӯстет медорам ки саломат бошӣ, модари азиз. Эсемеро ҳамаша хон. Дӯстони азиз, Парвардигор сарбуланд боше. Кадме дар шаҳри Санкт Петербург, иншоалло, мо пага дар шаҳри Санкт Петербург дар бой мешим. Бой биёе, 50 билет аз ҳисоби тоҷикони смарт бепул туҳфа кардагиай, бо мефурӯшам ва дар Инстаграм рекламаш кардагием. Будуро Инстаграми бобоҷон 1988 ё Телеграми бобоҷон 88, 2000 чанд подпис дорум дар Инстаграм, 160 000 подпис дорум. Худованд ту тия, Парвардигор сарбуланд боше. Иншаалло, бо ҳам суҳбат мешем. Каде ҳиҷома мехоҳӣ, биёи метро Люблино, ҷои мо дар ҳиҷома. Иншоалло, ҳиҷомаро ба сари баланд чикор мекунем, ҳиҷома мекунем. Ҳамата ба хотири Олло дӯст медорам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Ягон пасти баланд куда бошем, комментари кадмита нахонда бошем, бахшиш. Саломи кадмита алайк нагуфта бошем, алайкум салом.